Абдурахмон, чӣ кор кардӣ? Ҳичи документро ёфтам. Документота ёфтӣ? Ай ҷо? Як бародарон акай Даврон Ҳазор Раҳмат, ина мо ҳуҷҷатҳоро наёфтем. Сертификат, патент, паспорт, права. Акай Даврон Ҳазор Раҳмати калон бачаҳое ки ёрдам кардан, ҳазор раҳмат айнаи мо. Зинда боша ҳаматон. ҳамватано, ҳамо салом. Мана як бор рӯзи хурсандӣ барои як ҳамватанамо ки ҳуҷҷаташонро ёфтем. Ин ҳамватанамо Носирзода Абдураҳмон Маҳмад Собир ҳуҷҷаташон ёфт шуд. Мана ҳамаи мо раҳмат гуфта видеонавор моро роҳӣ карданд. Ҳозир ман амина навора YouTube каналамо пахш кардам ки ин як мо ҷамъият, як сообществе мустаҳкам шудем рӯз ба рӯз. Барои ҳамун каналамова худо ба шукр 99% фақат одамои савобҷӯ, миллатдӯст, ватандӯст ҷамъ шудем. Мо ҳамин мушкиломо худомо дарни худомо ҳал накунем, мо ҳеч ки ёрдам наметиҳад. Барои ҳамин ҳаракат каре дастгирии ҳамдигаре мекунем. хеле вақтҳои мушкилӣ ба ядирмо ёрдам мекунем. Як кас одам мушкилӣ ҳал карданаш қиин, мо бисёр бошем осон. Барои ҳамин бародаро вай одамое ки мегӯяд ин блогеро пул мегирад вай ман дигар блогеро бехабару, ҳамин канали мо барои ҳамин шаҳрвандомо ягон мушкил бошад, мо ягон тин дар кор не. Ҳамин бача мана пурсид, мо гуфтем фақат ҳамин ҳуҷҷатро нагирифтед, раҳмат гӯед шуд, мо ба ҳамин дастатишна. Инстаграм канали мо Орзуи Кандиёна, ман силкаша поин мемонам. Агар ягон мо ба дархост, ягон маслиҳататон бошад, комментар нависед, мо ёфта наметонем. Лекин комментар чизи нағз, ин канала пеш мебарад. Ва ё Инстаграм каналамо админ банависед, ё ҳамин YouTube каналамо, а канале гуфта ки ҷоша бинравар, ҳамуҷо номери телефон, электронни почта ҳаст, ҳамуҷо банависед, мо теш мо ҷавоб метиҳем. Ҳамин кстати, бо ҳамин канали мо ки дар омадед ягон навор пайдо мешавад, сараш ва реклама мебарад ку бародаро. Мо ҳамин ваи мо чӣ гӯем шумо ба план мо гӯед, ин реҷа план то баҳор ҳамин пуле ки ҷамъ мешавад, худо хоҳад манам баҳор насиб бошад Тоҷикистон мерам, ҳозир худам Москва ҷои корам ба. Баҳор мерем хонаи Камбизоат вай ба ҳамин пула мо расход мекунем. Ҳозир мо орзумо ки ақаллан $1000 шавад, ин 60,000 рубл плюс минус 60,000 рубл. Масалан 6 та оила ба агар Камбизоат ба мо озуқа харем, продукта питанӣ, чанд қадр зиндагиш хуб мешавад. Барои ҳамун мо ин реклама монетизатсия барои ҳамун сардодагӣ. Баъзе бачаҳо комментар менависанд, ин фоида мегирад. Бародаро, ман фоидаи канал олин фақат ин канал ба гуфти бизнесмен убитка. Ин шӯхӣ буд, барои савоб карсидем ҳамаша. Барои ҳамин пуле ки ҷамъ мешавад, баҳор мана шумо мебинед то бо худо хоҳад, ҳамаша мо Камбизотро расход мекунем, сарф мекунем. Ҳаматонро раҳмат. Мана бо як кори калона гузарондем. Ҳамаро раҳмат.